салом алейкум бардорон гиромӣ ва апа хоҳарони гиромӣ, умедворам ки хуб ҳастед. Намакаса иншоалло бардорон ва апа хоҳарони гиромӣ, як кӯмаки шумо дар ин видео мо дар кураи ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш видеоро то ахира тамошо кунед. Кӯмаки шумо чӣ аст? Фақат дар ин видео моро паҳн кардан аст, поделиться лайк, комментария кардан аст. Ҳамагӣ мо шумо медонед ки чанд қадар лайк бисёр шуд, ҳам қадар видео паҳн мешавад. Ба ҳам хотир лайк худона бигзоред бардорони азиз. Чиқале ки ин бародар моро мебинед, сурати майдакиш қарор дорад. Ин бародармон айни ҳол калон шудаги намедонед дар куҷо қарор дорад. Ин бародармона кофтестиян, яъне ки модараш қати апаш кофтесте, айни ҳол дар ҷустуҷӯ қарор дорад. Чанд сол боз шудаги ки мекаванд ин бародари моро мақсад муроҷиат кардан ки як дозар як видео ки партоя суратша бомода рӯи экран, шояд худаш ҳамин суратша бинад, пайдо шавад, занг бизанам мода. Ба ҳам хотир бародари азиз, сурати майдакиёта дидӣ, агар шинохтӣ, занг бизан, номраи рӯи экран будагида, иншоалло ки номраи модарта метавонем қатиш ҳамсӯҳбат мешавем. Бародарони азиз ва апа хоҳарони азиз, якамтар дар борааш маълумот дорем, сол таваллудша ҳамаша гуфта мегзарем. Кадоме ки медонам, мешносаш ҳамин бародара дар куҷо қарор дорад, эҳтиромона хоҳиш номра дар рӯи экран ҳаста, занг бизанем, номраи модарша метавонем қатиш ҳамсӯҳбат мешавем, мерасонем шу ба якдигар, иншоалло ки беҳтарин мешавад. Шояд ин бародар модарша қати апаш гуфтеста. хоб мегзанем дар масъалаи бародармон. Ин бародармон Холов Беҳрӯз, сол таваллудаш 1994, 3 ноябр. солҳои пеш насиби тақдире бародарони азиз, ҳамагӣ мо шумо медонед ай насиби тақдир гирифта намешавад. Солҳои пеш модар ай падар ҷудо мешаванд, ё ду нафар ҳастанд, апашкаш ҳаста ва худаш ҳаста. Ин бародар, ин бародара дар падараш метаванд, апашкаша дар модараш метаванд. мақсад намедонам падарша аюдаи писараш намебура ё шароиташ намераса, чихеле ки мақсад мебара писарша дар интернат меспора, мегиреза мерава Москва. модар то ҳол дар ҷустуҷӯи ки ҳастай, инаин бародармон ҳастай. бераҳми падара бине ки мақсад намебара модараша намета, интернета меспораш, мегиреза мерава. модари бечора то ҳол писар гуфтеса. халоса бародарони азиз, айбан чанд сол мегзара, мақсад соли 2000 модар дарак меёвад ки интернета споридагӣ, падараш гирехтагӣ рафтагӣ Москва. и апашка шароӣ мекуна, мера ба ватан, интернетора чандташа мекова, мақсад аяташ маълумот меёва амиқа ки интернета тамом кардагӣ ба ватан, ба чӣ рафтагӣ, ба шаҳри Москва, яъне ки ба ғарибӣ рафтагӣ, ба тарафҳои ғарибӣ. ба ҳам хотир бародарони азиз, ҳамиқа маълумот дорем, мақсад дар ғарибӣ қарор дора. ҳами видеора ба ҳам хотир поделиться, лайка фаромӯш накунед, лайк хитона бигзоред, паҳн шава бародармон, яке бина ҳамин суратча пайдо шава, занг бизанам модараште, беҳтарин мешава. боқӣ дар панои аллоҳ боша. аллоҳ ҳар як кадимаи шумо нигаҳбон боша. чихеле ки медонем мо дар метрои Тиёпистон қарор дорем, 4 этаже. биёед иншоалло дар хизмати ин видео. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони гиромӣ, чихеле ки мебинем мо дар метрои Тиёпистон қарор дорем, ишаво ярмарка 4 этаже. биёед иншоалло дар хизматим. ҷои кора камтар налигарӣ кардем, марҳамат кунед. биёед иншоалло азия ҳиҷома дар хизмати шумо. ина бародарон омадагианд, марҳамат кунед. кара банкоша дадем, иншоалло ки аз ҳиҷомаш мекунем. ба хости аллоҳ шифо меёбад. ин бародармон дар фитабочка. чӣ қадар фитабочка акаҷон? чӣ қадар сехта? ҳозираш давгӯ гармаш леста мешава. акаҷон барои васпалени хникта бордан, барои вазн похтан, барои намакҳои баданта гум кардана, и таната мулоим мекунад. чӣ раккашӣ дори, чӣ мақсад ракпакштаге дардори мулоим мешава. иншоалло айҷа мебурои сенал массаж мекунем, рушнои аппарат вакуумни баъдан ҳиҷома мекунем. дамиги иншоалло ки ози гарм мешава, хта дига хис мекунем. марҳамат кунед бародарони азиз. биёед иншоалло чихеле ки ҷои кора диде камтар налигариш кардем. ина номеро метавонед занг бизанед. биёед иншоалло дар хизматем. ина бародарони гиромӣ, чихеле ки яккара мебинед, ҳиҷомаш кардем. машаалло беҳтарин хунуш буромадиста. якум бора акаҷон чихелеска сехта. ина бародаро, биёед иншоалло дар хизматем. ака беҳтарин хунуш буромада. чанд қа хун бисёро ҳамуқа
اختصابق اسمه کنی انشاءالله. این از ویدیومو در خدمت شما کانالی ما را دستگیری کنید. پادپیسات را فراموش نکنید. قاتل لایک نه یکمون اکا چیکار شد؟ گرم شده؟ برادرها دا چی گفتنی؟ بیاین فایده داره خوبه بهترین انشالله ضرر نباید بهترین جای ارزان همینجا بهش بگواد بیان انشالله همه خدمت رسانی هست برادران. چقدر که در پیش گفتم فیتاوچ کمی برای سینما مساج روشنای اپارات واکمنی بعدا حجامه میگیریم یعنی که خون میگیریم با نرخ دسترس با دارو هستیم بتونه که رقم روی اکران دا زنگ بزنید. السلام علیکم و رحمت الله. رحمت کردم برای دستگیریتون.